хуб, як савол доштем, ки оиди ҳамин кор аст. Ман худам дар шаҳри Москва мехондам, ҳамунҷо кор мекардам, фаъолият мекардам. Ман зан гирифтаму дар ҳамунҷо мақсад фарзандон таваллуд шудам, ҳамунҷо зиндагӣ мекардем. Вайҳо гражданство доранд. Ман вақте ки Тоҷикистон омадаму рафтам, моро обратно намондам мақсад аз ҳамун аэропорт, барое ки ҳамун дар телефон дар ютуб видеои исломӣ гӯш мекардам, тамошо мекардам. Аз ҳамин сабаб гуфтам ин вайё ҳаст, ғайриқонунӣ аст. Мақсад маро депорт даданд, где-то 30 сол бошад, 35 сол ҳамин хел. Акнун вайё дар он ҷо мондагӣ ҳастанд. Оилам қати 3 фарзанди хурдсол, мақсад то синни 4 соланд вайё ҳамашон. ҳозир бошад дар Москва вайё дар ҳуҷраи хонаи мақсад аренда гирифтагӣ ҳастем. Дар ин ҷо бошад як кори яку кардестам, ки гӯем дар ислом вай нест, идораи букмекерӣ аст. сидқан ман ин корро мақсад қабул намекунам, не ки аз сабабе ки маошаш ба дигар корҳо гӯем, аз дигар корҳое ки мақсад ман ёфтам баландтар буд. Аз ноилоҷӣ дар ҳамин кор мақсад дар омадем, кор кардем барои ҳуҷраи мақсад Москвада ки вайё аренда мегиранд. Аз ин ҷо роӣ кардем. Хай ин муддати то ҳамин баҳор иншоаллоҳ, ки баҳоро иншоаллоҳ вайё ҳамин документи чӣ кардестаен, загранпаспорт, касе ки гражданство дорад бояд загран кунанд, баъд биёянд. ҳозир ҳам қонун ҳаст. аз ҳамин сабаб мегӯям ҳозир чӣ хел бошад, ки ҳамаш ҳамин равон кардем барои хӯрдан, барои байшон. шумо нагуфтед охир аз чӣ кор пул кор кардед? идораи букмекерӣ устод. қимор? ҷое ки бале ставка мемонанд барои футбол. ҳаром аст. куҷошо мепурсед? ҳаром, 100% ҳаром. Не фаҳмидам, ҳаром аст мегӯям. Не ки онҳо ҳам ҳозир омада наметонистанд, баъд дар дигар кор ҳам оиликаш мақсад кам аст. дигар оиликаш кама кунанд, ҳалол бошад. ҳаром чӣ мақсад. аз ҳамин сабаб арендаи хонаи онҳо, хӯрданошон. хайр, мумкин аст ки одам камтар хонаи арзонтар ба кӯчад вақте ки пулаш нест. ба пул нигоҳ карда сарфу хароҷот кардан дар кор. вақте ки шароит нест, кор нест, хай хонаи арзонтар, камтар сарфу хароҷот, эконом, ин чизо ҳаст. ба Аллоҳ таоло медиҳад охир. камтар сабр мекунад, вазниниҳои одам гузаштанаш дар кор. ҳама вақт шароити люкс намешавад. Не, дуруст аст устод. аз ҳаминам вай худаш 35,000 мақсад рубл ҳаст. дар як хонаи як ҳуҷрагӣ, як кунҷи Москвада гӯем. аз ҳамин сабаб ҳамин худашам камтар арендае ки мақсад кам ёфтенда. аз ҳама арзонаш ҳамин буд. шаҳром, биёед манам пайваст шавам. шумо чӣ шунидан мехоҳед шаҳром? чӣ гӯянд домло? шумо гуфтед ки дар букмейкер кор мекунед ва чӣ шунидан мехоҳед? гуфтанд ки ҳаром аст. оиликотонам гашта ҳамаша бояд аз баҳраш буроед ва нахӯред. бояд аз баҳраш буроед ва ягон ҷои ки хайр мекардагӣ ҷое бояд сарф карда шавад ва хӯрда нашавад. букмекерӣ ҳаром аст. фаҳмидани ҳаминам ки мақсад онҳо баҳор мебиёянд, баъд ман ин кор мақсад буромаданӣ ҳастам ва ё ки инҷо биёям Тоҷикистон. ҳозир онҳо истодагишон сабабаш барои гражданство гирифтан аст. Не, гражданство гирифтанд, барои аз Россия ба Тоҷикистон омаданд, загранпаспорт мегиранд. ҳамун муҳлати мартда тайёр мешудааст. акнун мартда бояд биёянд. мақсади ман ки то март дар ҳамин ҷо кор карда кори ҳалол кунед. онҳоям кори ҳалол кунанд. кам бошадам Аллоҳ таоло барака медиҳад. бале, аз ҷои дигар бо аз хазинаи ғайбаш мерасонад. дуо кунед он шабо хеста таҳаҷҷуд ба. Аллоҳ таоло карим аст. бале. خب